яке аз хӯрокҳои асосии дастурхони миллати тоҷик ин оши палав маҳсуб меёбад. Барои дар бозор фаровон будани навъҳои гуногуни биринҷ заҳмати деҳқонон назаррас аст. Аз ғалладонагиҳои дигар дида корҳои дарав дар шолизорҳо заҳмати бештарро талаб мекунад. Мавсими кишту ҷамъоварии ҳосил аз миёнаҳои фасли баҳор то охирин рӯзҳои тирамоҳ тӯл мекашад. Фозилҷон Бобобеков дар хоҷагии деҳқонии Насимҷон дар ҳудуди 1,5 гектар замин шоли кишт намуд, ки он навъи биринҷи кенҷа мебошад. ман Фозилҷон имсол дар 1,5 гектар замин шоли кишт намудам. ҳозир бошад бо кӯмаки коргарон ҳосилро ғундошта истодаем. ният дорам, ки аз 1,5 гектар замин 60 центнер ҳосил ба даст орам. дар соли 2019 дар ноҳияи Спитамен дар майдони 1182 гектар замин хоҷагидорон шоли кишт намуданд, ки он 95% дурнаморо ташкил медиҳад. дар ҷамъияти саҳомии кушодаи Абдураҳим Ҷумаеви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ қунучини шоли бо маром идома дорад. масоҳати умумии он 300 гектарро дар бар мегирад, ки он 3 бригадаро ташкил медиҳад. бригадаи 25-уми ҷамъияти саҳомии кушодаи Абдураҳим Ҷумаев аз 145 гектар замин иборат аст, ки он 54 нафар саҳмдор дорад. аз оғози моҳи октябр дарави шолӣ оғоз гардид. то имрӯз 60-70% корҳо иҷро шудааст. хоҷагидорон ният доранд имсол дурнаморо 100% иҷро намоянд. ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи Абдураҳим Ҷумаев 300 гектар шоли кошта шудааст. дар ин асос дар бригадае ки сардораш ман ҳастам 145 гектар замини шоли ҳаст дар минтақаи мо ва дар ду бригада ҳамчунин ҳаст, бригадаи 18 ва 16. ҳозир 750 сентнери шоли қалқочаҳои мо аъзоёнои мо гифта истодаанд. дар ноҳияҳои шоликори вилояти Суғ навъҳои шолии чиллагӣ, миёнсолӣ ва кенҷагӣ бештар парвариш шуда истодааст. соли ҷорӣ бо сабаби баланд омадани ҳарорати ҳаво ҳосилнокии замин камтар шудааст. кишоварзон ният доранд, ки то сардшавии ҳаво ҳосилро пурра ҷамъ оваранд.